дӯстони азиз, салому алайкум. Шабакаи тоҷик гитара шуморо хайра мақдам мегӯяд. Саломат бошед ки бо мо ҳастед ва ин нашри навбатӣ бахши дархости мухлис. Аз ҳамаи шумоён узр мепурсам, чунки ҳамин навор бояд рӯзи душанбе нашр мешуд, вале бо сабабҳои гуногун, беш аз ҳама бо сабабҳои оилавӣ ҳамин наворро мо фақат ҳамин рӯз тавонистем ки дастраси шумо гардонем. Дар оянда ҳаракат мекунем ки ҳамаи наворҳо сари вақт дастраси мухлисон гарданд. Инак ғолиби ҳафтаи гузашта дар бахши дархости мухлис суруди устод Далер Назаров «Азизон» мебошад ва мо ҳамин сурудро имрӯз пешкаши шумоён мегардонем. дӯстони азиз, ҳамин суруди «Азизон», ана ҳамин оҳанге ки ман навохтам, ҳамин оҳангро дар бар мегирад ва гумон мекунам ки хуб мешуд агар мо шумо омӯзиши оҳангро дарси алоҳида бигардонем, чунки ҳам вақти зиёдтарро мегирад ва ҳам машқҳои махсус дар кор аст ки шумоён ҳамин оҳангро хуб аз худ кунед. барои ҳавай рӯзҳои наздик ваъда медиҳам разбори ҳамин оҳанг, тарзи навохтани ҳамин оҳанг, дарси алоҳида иншоаллоҳ пешкаши шумо хоҳад гашт. якум ба шумоён ритми ҳамин байдро маълум месозам. ин нахустин ритме ҳаст ки мо шумо дар дарси дуюм, хато накунам агар дар дарси дуюми шабакаамон мо шумо якҷоя аз худ карда будем. ин нахустин ритм аст, аз ҳама ритми оддитарин. ҳамон дарсро ба ёд биёред агар, аллакай ритм дар ёди шумо меояд. мана ҳамин аст ритме ки аз се ишора иборат аст. хотиррасон мекунам. 1 2 3. цикл аз се ишора иборат аст ва ҳамин цикл такрор шудан мегирад. عزیزان داد و بیداد از غم عشق، از غم عشق جوانی رفت و برباد از غم عشق، از غم عشق امشب یاد کردم نامی تو را فریاد کردم دلم رو از قفس آزاد کردم یاد کردم و یاد کردم و یاد کردم ای بی وفا لا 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 یاد کردم لا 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 نمیدانم چی سازم از غم عشق ندیدم یک دلی شد از غم عشق
عشق از غم عشق آن ندیدم یک دلی شاد از غم عشق از غم عشق امشب یاد کردم نامی تو را فریاد کردم دلم رو از قفس آزاد کردم یاد کردم و یاد کردم و یاد کردم ای بی وفا خب مخلصای عزیز، این بود разбори суруди азизон аз устод Далер Назаров бо дархости мухлис ғолиби ҳамин ҳафта суруде ки аз ҳама лайки зиёдро гирифт. ва шумо низ метавонед дар зери ҳамин навор дар комментарияҳо дархостҳои худро барои ҳафтаи оянда ҷо кунед ва кадом суруде ки аз ҳама лайки зиёдро ҷамъ намуд ҳамон суруд иншоаллоҳ агар аз дастамон ояд ҳафтаи дигар пешниҳоди шумо хоҳад гашт. Зиндаву саломат бошед ҳамеша то наворҳои дигар.